салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафахон ТВ. рӯзи ҳар як шумо ба хайр ва шодӣ бошад. дӯстони азиз, ин ҳамин хонара ремонт кардесем. ин хона потолокш заагӣ буд, дилош бридагӣ буд, задагӣ набудак. дилора часпондем, бортикои 5 сантиметрара бировардем, вакруги фигураи бировардагира бастена вакруг шуда 2 слои шпаклевка зем, декарчикаш зем. ина бародаро бисёриҳо мегуфтанд ки чихел тайёр кунем ҳамин декарчикара ва чихел бизанем, вале бо навори прама мекунем тарзи заданаше. ҷарӯз гап шав кор кардем, свет ҳам надошт ва пирноска буд. уқа соз удобни набуд барои камера кунира, ба ҳамин хотир камера накардам. ина дилои заагӣ, вакруги дил угалоқати рост кардагия, дилам декарчика задагия, потолокаш полни декарчика задагия. ана танаи стена полни сиёҳ меояд, ранги сиёҳ меояд. танаи стена гил меояд, гили зарҳалӣ меояд. ана угл ина ранги сиёҳра заданаша сар кем. потолок сафед меояд, потолоки сафед меояд. вақти стена сиёҳ омад, потолока сафед мекунад, ягон свети дигане ки груби нашава, маҳкам наёяд. баъдан гила ба зарҳалои банкачаки свети тиллои қатӣ мезанем. ин хонара вакруг полни сиёҳ мекунем, гил мепартоем. худо хоҳад бо далши гилзанира навор мекунем. пешкаши шумо мегардонам, дастгира фаромӯш намекунем, лайкора мемонем ва касоне ки меҳмоне дар канал обуна мешем. ина бародаро имрӯз задем 2 слои полни тамом кем. потолокам 2 слои зем сафед полни тайёрай. ина дара рамкаш асос кардесем. ишам обшикаш нав мешавад, худо хоҳад. ина хона полни имрӯз задаги тайёрай. иҷада гилаш партофтесам, гила ба зарҳал свети тиллои қатӣ сар кардам. иҷа то иҷа ромам ҳоз соат қариб 12 шуда мо моламол дорем кор кардесем. гили номери 95-ай ина зарҳал қатӣ, зарҳалое ки дар банкачаан тиллои анам қатӣ задесем. худо хоҳад задем, далши буд кем, бо навор мекунем. пешкаши шумо мегардонем, дастгира фаромӯш накунед, лайкора бимонед. инами дари оҳанияй, инамира ина канда чихолша ҳамаша филтр мекунем, айнол рост мекунем, бо краска мекунем. ина бародаро гил мепартоем зарҳал қатӣ, зарҳалои банкача қатӣ. бисёриҳо мегуфтанд ки чӣ ба тарз гилзанира худ навор накардеса, бисёр вақт интихобдам барои анқадар наметавонистам навор кунам. ина ҳозир амра дорам, камера кардеса ишора ки ба шумо суҳбат кардам мефаҳмонам. биёед пешқадам. бисёриҳо мегуфтанд ки чӣ хел гилбадал тоғли кунем, ина якам гилдорам монди, диюм бегилам мемонем. барои шахмат омадан ина бо сеюм рияд, диюм рияд бегила, сеюм рияд ина гила тоғли мекунем мемонам. ҳам хегала тоғли кади монди, уҷе гил шахмат мебироям. ина мо ба лазер тоғли кадаги ҳамара лазер қатӣ задесем ва диги зарҳала аккурат намезани ки мечафта зарҳал камкам. ина шахмат меояд. ҳоз бо иҷода ҷои бегилиша тоғли мекунем. аграм аккурат назадан мерем дастгӯша худо хоҳад. ва касони дар он ремонтҳо маъқулай дар номерои болои экран мондагӣ бинависонанд, нашуд ки нарх наво суҳбат мекунем дар WhatsApp. ва касони ҳам гил харидорӣ кардан мехоҳанд, бинависонанд, дар сафҳа ҳам мекунем, дорем гилфурӯшӣ. аккуратна гила мезанем, мера оли шабай соат 12 ба 1 шидеса саҳар бо навор мекунем. ва делакзани пешкаши шумо мегардонем. ина бародаро мо гилзанира полни тамом кардем. гила зарҳал қатӣ задем. рост гап хеле телефоном камта хира тофтеса, не ки живои биниш баъзе бад омадагиай. полни сиёҳ кардем, ина галогенорам часпондем, ҳамара деталиуср часпондем. мехонада гилша ба зарҳали тиллои задагӣ. вақти галогенора гирён мекунӣ, те рӯшан шава, бо баъзе бад меояд. ҳоз галогенои задагӣ дарунда бортик бировардем, лента зем. бортик бировардагӣ набуд, бортикоша худмон бировардем, лентаоша зем. гилам партофтем кагнанда, гила зарҳал қатӣ, зарҳалои тиллои қатӣ. ина полный ремонт потолок.
титана стена касони дам хеле паталог маҳқулае ё ки гилпартое метавонанд дар номерои болои экранмондагӣ дар ватсапи мо бинависонанд. Шути нарх наво суҳбат мекунем, ремонтам мекунем бародаро. Я русская карта, но бар нарушение мезан, як не гел чихел фасон метава, ки ҷои нарушение мезан, светили қате гел фасон метава, ҳай барам нигаҳ мекунӣ, аммо хел ки ҷоиша рушани мезанам, ҷоиш баъзе бад метава. Мақсад дастгира фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем, касоне ки меҳмонед ҳатман обуна шавем, видео даимо ватсап подписа кунем, бародаро беҳтарин мешавад. Ва худованд ҳар яки шумо нигаҳбон бошад, панотон ба худо то навбарои ояндаи Сафархон ТВ-ра.